Ман ҳами шумо да ҳайронум. Бо чо кард? Е ҳами зану шу ҳами парк омаданем, биге ки мо парк мерем охи. Чо кард? Ахай уну бачара ниё, уну бачара ниё куд, бачаша чихи дар мошинча сувор кардага, барои намуд бисёр завқум омад. Шумо то чанд хара ҳамҷа даем? То бегар ҳамҷа. То бегар ҳамҷа боша, бесе ман бачама мегирам меомӯзӣ. Ина, диди мардак? Иш бачаш оварда, чихи хушбахттарин. Ту бошӣ, ина иш амакаи суннатам рафт ба сари бачааш. Ту бошӣ мегӯм гудакора биё парк биёрем, не не мегӣ. Уна вай гудака бибум бурум шаеқа хушрака да мошинча шишта. Ту бошӣ гудакора намеёрӣ. Охе занак, охе ту ман бидонам ки як гудак ду гудак дошт бошӣ, ман сари гардан карда меёрам. 15 гудак дорӣ, ман куҷо меёрӣ меёра? Ҳамаро ту митрихай мекунанд. Э мардак, оми одаме ки бига биёрум ку мегира меёра, бона намекова. Э биё ғирғир нака. Чихе ғирғир? Уна гудакчара би мембурум шае чихе шита боз дора. Хушбахттарин гудака оташ ҳайш кардеста, дидӣ? Ту бошӣ гудакора намеёрӣ. Гӯши майна мехӯрӣ, хайр гам не, яр яр меёрем охи. Ку биё бирем амуру пурсем ку ай куҷо харидаям мошин чира? Биё иҷа, биё иҷа. Ассалому алайкум ака. Салом алайкум. Наз акаҷон. Наз раҳмат. Наз афас. Як қанта зан. Ман ҳамин дургӣ тамошо кардам, ҳамин ситорат гармак, ба фикрам дар зиндагӣ қатъи янга ҳардуш хушбахте на? Ҳамдигиритонро дӯст медоред. О, зиндагӣ наз ай, зиндагӣ хушрӯ ай. Қанта зан. Дига ҳар бега ҳамин фарзандоро парк тамошо, ҳа? Бо и ба фикрам бача кенҷигӣ тая дар ҷиб сувор кардӣ, бо кенҷи чӣ хел ширина ёхи, ҳа? Ҳа, парк тамошо овариша. Не, не, не ака. И бачам нест ай. И ки ай? И отам ай, пенсиягирӣ бурдесам ша. Э бача, тез кун, дер кардӣ. Занак. Лабе мардак. Саломатиё чӣ хел ай? Меша мардак ҷон, ба ҳам дуои худ гаште. Интересно. Интересно. Чӣ интересно? О зиндаиё. Чӣ? Не, шӯхи кадамака дига дарав қар накохи. Ту ҳаёти маи. Ту мамоти маи. Ту қанду асали маи. Чихе матра ҳамин гапҳоро мегум. Овозҳои кия занак? Овозҳои Саъдӣ. Имрӯз чандшанбе ай? Ассалому атаҷон. Ассалому атаҷон. Ва алайкум ассалом. Ассалом, ассалом бачам. Имрӯз чӣ ба барвақт омадӣ? Боя ки касал шидӣ ба фикрам, а? Не, муаллимамон касал шид. Ҷавоб додак мона, гуфт ки пага пул биёрем. Чӣ биёрем? Пул. Э, шумо безор карден мара бачам. Пули дафтар, пули ручка, пули хӯрданӣ, пули мо, пули э пули ҳоҷатхона, пули бур. Э бачам, э ина ҳоҷатхонара ман барои шумо кардам. Бирен истифода барен, бабарен мактабтон охи. Ҳай, пули иш биёр, пули уш биёр, девонаам карден ябора. Бо муаллимамон гуфта ки ба тозагӣ риоя кунен, ӯ бо чизо очат нест. Чӣ механдӣ? Пага ба сари бад мерам. Рост мега охи. Ол пага нигоҳ чӣ корш мекунӣ, пага ба сарш брам, пули ҳама чӣ пурсиданда мепурса, почаду борчиста нест. Занак, гизала наша, рост мега. Тозагиро риоя кунен охи бачам. Чанд сум гуфтанд та? Гуфт ки 5 сомонӣ биёрем. 5 сомонӣ? Хай 5 сомон боша ба хайр. Офарини ман намегӣ? Ту ҳар рӯз кор даӣ. Пули и бите, пули вай бите, оча гишнаем, оча ташнаем, сад офарини ман. Барои чӣ модар меган? Бачам, пули коғазӣ битим ё тангагӣ? Отиҷон, ҳамин 5 сумӣ тангагиро дар 5 сумӣ коғазӣ печонду битема, яке рада гум накунам ша.